شکستگی نونو را اندو تو نان اندوختیسی نونو را ما فقط سلات ها را بگی رکول بخرانی بچه اوجا را برا جمع کته الشرف برای که ماشا کتاب شرف رو نگاه کنم او را بگی اوجا ایده دتا سلام همه کسا نازین سوزین اوش تموم شدی نه سوزین شما نغزین گفتم بگه افیر میکنیم هم خواه بفراییم وقتم بیا خواه با افیر کنم بعد سلام علیکم غریب بچه آش تیار شد آش تمام شد نه مهمونا کیان یا مهمون بود رفت همسایه بودیم کودک جشم و اولیم دولتف السلام علیکم به همه مسلمانان سلام پای خوشا دیدی فقط خودم یکم خوش اومدی فیروزه شما بخیر شما شما هم سلام چه خیلی اومد اوش خوش اومد اولی ویدیو دا میپرتم بینه او کپیوز گفته زیوتی من کپیوز می اندازم اولی اوشوی پشتره مرا ویدیو پشترم بینه سلام شناختی اپا ها شناختم نام کانالتون دیگه شده سلام علیکم کسا چی حال داری دورین دسترخوان مهمونی میدرویا نموجا بمونش خما یا اون چیزی کلیونکاگیش بته آه نه یا میگم دور دسترخوان اندرون میگم سلام سوزی سلام торт вкусный рецепт سلام همین روز قدم کودک تلفن دادتش بود گفت торт پز نویسته ما خود پاقود داشتم نه بکرشتم سلام اپا افیر حوزی سر شد حوزی سلام اپا خوشت گلوب تکلیف کنه میای چی بانه فقط سخن کنه احمد زاده من زن ای پیش بوماغ زواد بوماغ زواد میره یکی تاکسی میروانه بالونم میفروشانه سلام دخترکوی غریب سلام براک شب افیرتون هوشید رحمت اپا ویدیوتون کای میپرتید هر شب میپرتون که همه کودکان را خوب کنم با اوشش مونده گب نیست رحمتی کلون اوش زدیم نیشنیم کلا خوردن اوش خوردن مهمون رفت پیجای کلوب سلام علیکم اپا جان چی خیلی سوزن کودکات سوز همه کسا تینجا که شکر رحمت شما چاینگا من شما رو انتظار همی ما گفته استم کدام میگفت که همی روز نویسته استم ایتالیانیست ما کار داشتم راستی گفت خطی نمی خود پا خود نه بیکار شدم گفتم بیا افیر کنم یا نیم ساعت بعد با مدرو میبینم کسی چی نویسته балон мо амҷо балон мехардем фирӯза саломҳо оштост фасон омада апа дар куҷои корвон зиндагӣ мене дар гирду не дар гирд гравзаводаем маҳмурод салом биби оиса неким равшанҷонро бо испандиёр ҳамроҳ гирем шумо сухан кунем ман 8 каса мегирем устора меорам магарам айван чормағз бигирему меҳмонӣ биёем биёен ҳама вақт хонаи мо да одам ҳаст биёен апа гап нест ба худо ҳамин ватанам фақат аз видеои шумо тамошо мекунем саломат бошен апа барои корҳои хона ёрдамчӣ дорен дорем чанд рӯз маърака доштан айкулобан рафта буд нав омада илтимос апаҷон худодан дигар чон бутен суханма нашкан илтимос насиб бол шумо безур мешавед видеои мо нав сар мешавад зур ибодат марам ош кардам шавла шидаи пилта хайм пилтоам тария баъд бинед ҳатман ина тортпаз вкусный рецепти да подписчико об нашаве ина тортпаз видео италия тамошо мекунем анор қати хурдаем оша салом сози пеши хонаи мода дастен гравзавода ёвонам мёйвойҷо марам ошка десам биёин тарафои мо раҳмат апаҷон саломат дер кардам не ба нав 4 минут шуди гап доштам ош чӣ хел омад оша видеода мебине кадом менависа ки иқа пиёзай барои чия ман ош да пиёз бисёр меандозам салом алейкум качон боз пайдо шудам шумо пайкари садбарг мере фақат ё пайкари тарафи танка пайкари тарафи танка мерам фақат апачка чанд кудак дорӣ 6 кудак салом апаҷон соқ саломат бошен апаҷон ба пеш апаҷон худо ҳамеша сарбаланд бошен рухсона раҳмати калон саломат бошен
раҳмат барои дастгирӣ. ремонтамон тамом нашуда. раҳмат барои ош. Саломат бошӣ. Апачка чанд кӯдак дорӣ? 6 кӯдак. Зинда бошин апаҷон. Саломат бошӣ кинё. Амина салом. Апа ягон бор ёвон рафтагиҳо кор қатъиан проекто буд ёвон мерафтам. Ош рӯғани зағира не ки рӯғани зағир қатъи намехидмана ифора намеандозум. Агар ниё мехӯра. Фирӯза видео маъқул шид. ёбон намерен хай 5 мерен меҳмонӣ. Шумо фақат сухан кунед. Равнали 5. Муҳаммадҷон созӣ хоҳарҷон. Агар як бор ванҷ биё апа як видео бикунӣ блогер и пеши пеш мегарӣ. Раҳмат. Ман ванҷ рафтагиём. Агон навагарӣ шидак ё не? Тинҷӣ апаш мо 6 кӯдак дорем. Калонтон чанд сола? 16 сола фаромард. Апаҷон бисёртар видео подписчикои на Амина Саидова ҳар рӯз ма видео мепартоме. Се тана шава як рӯза партом. Бойна як рӯза 2 бор эфир мекунам, як та видео мепартом. Ассалому алейкум. Что-то вкусно пахнет. Я что-то опоздала. Да, уже вот все собирают. Ключа. Чико дорим маша ухали духтести? Мусрура хом сабатор амш дая чи духтеста. ҳарчи саломи мара алек додед менависам, ҷавоб намедодед. биби осияма фақат ҷавоб менависам. худо киш аз фарзандот калон шаванд, дасти бадкот хонаи худо равен. Омин омин омин. апашка ба наздики Тоҷикистон рам чӣ хел шуморо ёвом. ҳамин ҷода нависен. Та инстаграм нависен. Гулят созе гиҷои ванҷ рафта япа ҳамун худи ванҷ рафта будам. Як проект буд ванҷ хорух ҳам шаҳрҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Раҳмат Мақсуд. Салом хоҷаҷон сози тинҷи. Шукр лола. Ака Рамонали ҳамшаҳри худам будай. Апаҷон зинда бошӣ. Раҳмат. Салом ба ҳама ҳамватанон. Дер кардем нет. Хуш омадед. Дер накардед. Ман яй 5-ум 16 дамём 19 туяй апай хосият биравем. Туй файрод кунем ман мерам. Мо худо гуфтасем яҷо туй шава. Салом апай хосият ма дер кардам. Не дер накарде. Омин. Чихел шумо таваллудатон 91 калонтон 16 нафаҳмидум. Ҳамашон раднояй. Не шумо хато кардед. Таваллуди ман 81 91 не. бовар кунед ҳамқа хурсанд мешам видеои шуморо тамошо мекунам. Раҳмат Аминаҷон. Ош буд шуд. Не инҷо ошо монда. Нахӯрдям. Даву хона бо. Ака Рамонали чӣ кор мекунад дар Тоҷикӣ? Ака Рамонали заминдорӣ мекунад. Мо на қатъи наи устои хушрӯ фикр кардем. Насиб бози мо замин гирифта дар уҷа исол тарбуз мекорем. Касе тарбуз харид боша мо дар алоқа кунем. Тарбуз, хандалак, харбуза, болгарӣ. Гуфтане ки усомон дига намеравад. апай хосият очатон ғарбӣ дар шутон бачаи амакитон ай 5 киҷогена ки хитон бигена ки ман худам ай Тоҷикистонам дар шаҳри Душанбе таваллудшудагим дар ҷа калон шудагим хитон вивид кунед. Шумо чӣ ҳол доред? Апа шавҳартон дар Германия чӣ кор мекарданд? 4 дни кор мекард. Ман зан апаҷон бе ташвиш ба ҳазур ман медонам ки аккаунтҳо ба номои шавҳаротон Фирӯза Калхозобод рафтӣ. Ака Раҳмонали ай кӯчаи 5 ай кӯчаи 5 вообще намегӯ ки 81 не ки 81. Апаҷон ака Рамонали ай кадом қишлоқи 5 ай кадом қишлоқи 5 хта 5 гирифти 5 нест ай Калхозобода ай кӯча ҳамҷа ҳамун раҳ қати мумкин 5 мераванд қиша 5 гирифт. ай Варашлобон. Салом аз шаҳри Сургут. Салом Парвина Бону. Фарҳод салом. Шавҳартон чӣ дада видео нест? Шавҳари ман намехоҳад. Ман ами видеоам намехоҳад. Ягон вақт гизала меша наку мега безорем ай видео. Бо ма хай хавгавард мегу мина чӣвои ҳама мекунанд чӯ ман накунам мегум хайна дига занакои на блогерои тоҷик худошона нишон метиҳанд мисол ихело хали розӣ нестада. Гуфти усо чириз не хочу. Саломи бо дардашави ош шуморо дидам ошум форид биёхи и устои деҳқонам будай ки ҳоне усто ака хурд баъди ош ём бош. шумо чанд солаи 39 мешам февралда. Апа шумо ягон хоҳартон Бахтигул ном дорад? Не як хоҳар дорам ман номаш Рухшонае. Ҳамқа ҳавасам мебиёрен.
زنده باشی سلامت باشی عایشه اپا جان یا چی میخندونین رحمت باش ما راست میگم اخی امورای 5 و امورای کلخوز بود با فکر خودش 5 گرفت ولی بگو کی قمسنگیر کی میگم من قمسنگیرم نشناختم سلام باشی تو اپا جان رحمتی کلام гудака нишонатим ки навистиян ки агар гудака да эфир нишон тоқа бо махани айварашлобод ай куҷоше салом ба иштито мавҷон раҳмати калом фивик тв рамнори вай пас нада чӣ мебия ҳо вай баҷизнам теку мани айварашлобод нои ма умеда ба шумо ва оилаатон хушбахтӣ раҳмати калом умедаҷон саломат бошен салом Сайн Нуриддинов Абубакр. Har moh YouTube чанд сум ойлик мегирин. Мами ай инми моҳи ай 20 не ай 10 декабр то инами 10 январ нашуда я моҳ ҳисоб мекунам 300 евро $300 шудага. Келин ковем ягон духтари соз медонен апа не худмо келин кофтестем. Дер накарден Нурали. Ассалому алейкум ай 40 солаги дай. ай 40 солаги ке Фарух? Чӣ ном дорӣ? Саршиносоӣ. Далерда. Ассалому алейкум. Ман як чанд рӯз пеш рафтам ба Рашлобод хонаи бобом дар 2 моҳ нав рафтем ак. Апа илтимос оша нишонате хай бобот ки ин шиноса. Шид оша нишон. Ай ва Рашлобод аз куҷои ту Рамонали? Ман Рашлобод пеш бузурчак гу. Ай пеш бузурчак гутен апити данке. Чӣ ташкили апа хусият? Ҳеҷ я мемои нохонда буд омад рафт. Салом апа хусият. Ай пеш мактаби 60. ҳамин бугу аз алшо карочи ҳамин сагоша ҳама мешуд. Апа 6 фарзанд қатти дар Тоҷикистон қин нест. Намедонам моз як наомадам 6 қатти тои вақта 4 қатти соз буд. 6 қатти оли аду мо зиндаги кардам дар кон. Салом апа хусиятҷон. Салом ай Москва фарзонаҷон. Салом. Нисо чизе нависте успед накардам хонум ош да гап нест ку ягон рӯз меҳмон мешавем якта ош қарз доред. ҳатман меҳмон шавед. Хотиятҷон кӯдако созан ҳамотон хона будагӣ. Раҳмат чин шумо чӣ хеле? Ҳа келини дар YouTube мекомем. Го YouTube да келин кофтесем. Апай хосият Искандар Аскаров чӣ меге? Миша салом. Ма ай Варашлободум ай Орҷонгиз. Во ҳама ҳамшаҳр YouTube да дар Ҷарамонали. Кира мешиноси ай Орҷонгиз? Исмоил Мираков бобои ма ай 40 солаги ай. Мешиноси Фарух? Салом апаҷон ай Москва салом. Ош ахир тайёр шуд? О тайёр шуд видео да мепартон бини. Полюби вышли замуж. Полюбиам нехай ми родственный брак ай. Акай Рамонали созен инсони нағзен ҳамат раҳмати калом. А вақтушда чӣ кор мекардӣ? Вақтушда бекор хуҷа. Салом ай Грузия хотиятҷон. Грузия салом алейкум. Мо баъд ягон моҳ Грузия мерем. Безвизовый режим буда Грузия. Так что ждать кнеке або но вай нашава YouTube нобуд нашаве. Привет созен апа ҳама хонаро ба ҷои кардед. Не ай куҷо? Бобом Усто Ҳалим келинтон духтари хоҳари бобои ман. Инами хиштомани ами анамо келин. На инами хиштомани амоям Сафаргул. Хешотон ман. Подписчикотон худоро шукр. Усто Ҳалим бобо Усто Ҳалим ҳамун асос аммо хештай Фарух. Наргис инами ке Наргиса инами гирифтаге. Раҳмат о подписчико. Я знаю канал. Апаҷон апа мавда кай меоянд намедонам. Салом чӣ ба апа аёл мо ба Тоҷикистон рафте пушаймон нашуде? Не оли Осия озира шуда не. Салом ай Московский салом. Салом Анстеҷе Меҳроҷ. Салом апа хусият салом. Дила ошба гум задондид мана себа тамошо кунед. Салом ай Калхозобод апаҷон. Калхозобод рафтен меҳмонӣ равен хонаи мо худум дар ғарибиюм. Мо рӯзи 26 Калхозобод меред насиб. Анстеҷе реп қаям Тохрем. Эсеви Тоҷикистон намиза влог да бидем амира 17 сум хардам 17 сум хардам. Гуфтам севи Тоҷикистон ай гуфта бегаи влог да тамошо кун. Вы работаете? В данный момент не работаю. Сузи Хусятҷон шукр. Салом ай Новосибирск. Салом Новосибирск. Хто на нишонте насиб ягон бори дига. Не бе чӣ хапи хозир журналист кор мекардӣ? О кор мекардам уже чанд сол кор накардам 3 сол.
4 сол кор накардагим. Салом Омина. Хосад румтур набеша. Дугона ҳамаи хонара куҷоша румтур кунам. Иҷаша би бозора. Агаш вақт кунук доштям. Ашид. Баъд деги ошай дастархон намонди ранги саодат. Не меҳмон буда иҷа меҳмоно хӯрдан мо дар хона хӯрде. Ахаха созен кайсар шуд эфир 15 минут. Я бор дигар бинам шона ку ина хешотона ина. Нами шуи наргисай. Сафаргла духтарша ми гифтаген тамбал хуҷа. Ош чишид? Ош ши наёмади. Наргис нест номуш. Наргис охио диди хешотон. Тоҷикистон чӣ ҳол дора? Нарх наво ха қиматӣ. Хешотона. Салом алейкум. Умедворам ки хуш бошед. Чӣ ҳол доред? Ай хандара накафи. Канали зуд намида обуна шавед. Шукр созем нағзем. Яган ош рой кун. Адреса рой кунем тамом. Ош кани ина ош. Шумо да Америка немо да Тоҷикистон соҳиб назар. Вкусные рецепты. Салом алейкум апа хосият. Салом. Ама оша на шон натен хайна сева ничо метам. Чо бах кардид эфира ман модари Хаёмҷон. Салом модари Хаёмҷон. Чӣ хел шумо? Салом апаҷон созе хубен? Моҳру салом. Апа худатон нишон те. Баъди ошам хиргум сиё, дастон сиё беҳтарш ки набине. У шавҳартон ё писартон? Иҷа дам шавҳар май ҳам писарам. Подписка кунем бародаро. Мауда чӣ хел хештон мешуд? Мауда апам. Салом ай гурбита. Ай куҷо гурбитаем? Биё ош ина ош. Апаҷон худо шавем шуморо дуст доштам. Ман ду писар дорам. Мо дар Россия бачаҳои ман ҳар дуяш институт. Чанд солаан Саҳро Исмоилова бачаҳотон? Нишон тиен. Апа хозият бо нахонден СМС ма Искандар Аскаров хондум. Хозиятҷон худтон юристӣ тамом кардаген чида ба журналист кор карден. Балки юристиам хе заочни хондагим паходу. Ама аяму аввал летфиқ навистандагон кор кардагим охе рафтагим. У барои галочка. Салом апи хозият себи нағз медаги ман дила гум занонде. Ҳо марам ами дидум ами севай нохе точка дора. Ами харидам. Агани севи 10 сум буд. 10 сум буд. Салом кухня. Фарух ку ина Фарух ёмба. Сев задиста. Кен отказ накунад. Не ҳама дасти худ монда. Салом хосиятҷон Саида салом. Кудакура мактаб монден оли канику. Апа хосият ба гапи одамо накне худтона нишон ати ака рамоналира гунаҳгор мешаванд. Я таҷичка худша нишон метия ҳама ҳар гапи безебш меган. Охи Тоир холиқ и партички безеб ва даже муллора безеб мега мулло ай чи ай фариштарам безеб меган ака ёра гӯшкунӣ намешава. Мавзуна салом. Тамбал нагӯяд апаҷон домода таъриф кунед. Таъриф. О кинодан ку шоу 25 дней ремонта. Ҳоли аммо чай хурдесем фикр дора ки чӣ кунем. Сафаргулша мешиносум Наргиса не. Апа худсат созе хубен. Шукр Аҳмад. Мавлуда чӣ кор мекуна? Мавлудара гуфтани биде. Германияда кор мекуна. Салом Асмоа. Салом ай Екатеринбург. Мадина Басаева да ёд мерасад Екатеринбург меген. Ки аз Исфара. Ки Исфараи қабринҷ рӯи кунем мехарем арзонтар. Якташ 2001 дуюмаш 2004. Анамо 2004аш айни инимо мешавада. Шавҳартон ой сар шуди наомадай куҷое. Уже омад барои мин топ мепара заблокировать. Бисёро мегам мо наметавонем нависта. Значи шумо ягон бор ягон чи бемаъне навистаге ки ман заблокировать кардагим. Ман бе ҳеҷ ягон каса заблокировать намекунам. Бо даже шанс метавонам. Якум бор удалит мекунам баъд заблокировать мекунам. Бош тамом шуд. Ман аз Исфара. Биёи меҳмонӣ Парвина. Маем Шоназа рум бовар накунӣ ина паём. Ман аз Исфара. Апа хосият ай гуптаен ай куҷош нарам ай гулбута даем. Шумо ма гуптаем ма ай гравзавод. Лақлақи беҳуда. Бале лақлақи беҳуда. Барои мо лақлақ беҳуда хуб ай бекорида. Дар ғарибиё иншаалло биёем хонатон ошхӯрӣ. Ҳатман биёен. Салмо зинда бошӣ. Ай куҷош. Фарух фарбеш дай куҳо хаём баба фарбе наша. Салом Риз. Хосият гулбута қарибайта ҳохи ман гулбута даём. Ман аз Исфара раҳмат барои биринҷои зуртон. Мо шинос дорем Исфара да як партия биринҷ рӯӣ карда буд тамом шид. Гуфтем бо биё меҳмонӣ. Дар табрикоти солинавитон рӯ мо пушти ранги чаште. Хавҷал мо пушидум гуфтум бо напушум бенависанд. Не ки ҳозир бо видео мешава. Мумкин ки берун ай шаҳри Душанбе шаванд дар оҷа намедонам. Хай кӯшиш мекунам ки румол пушум ки бо ягон гап дига нанависем. Апашка ошкани
ош тамом шуд навҷада охирон одамо ош хӯрдестиям ха хубш кардин ҳо ман ҳамиш мисол як бор менависам ман чи намегӯм ду бор ба ман гирам заблокировать мекунам ай ҷигараш оша надидем анна салом чосиёт ҷон салом фирӯз салом шоира салом апай хотсат салом ман аз варемники Москва даем очень жаль носорхуҷа салом ман аз Красноярск салом алейкум ба фикрам хунукиден шумо салом Тураев шумо ай куҷош апаҷон ҳумайрошон дар кадом шаҳри Германия дар Дюсбург салом Фотима Новосибирск ё Леста Сибирск самастай равшан да ӯ хона бо дер кардам қариб дер кардем салом апай хосиятсозем шукр соз дӯст дода салом кадак апай хосият ягон iPhone 11 омада подписчикот худам iPhone худам iPhone 11 надорам далер назар файкҷои умта худ чи телефон дорӣ гӯям телефон шикана тамом зиндагӣ ба охир мерасад чанд хона дорем 5 хона бефар намеша ита тез гап безанӣ не охе пиёзака хӯрден пиёзсӯзагуна пиёзсӯзака да чи тамошо кунед видео да влог апа ягон туй нест видео кунед не охи чика туй намекуна ягон кас туй файрод кунед салом апай хотсият ош да гап нест оилаи тоҷик дар Сибир Новосибирск салом раҳмат манам аз Фара дар Сургут зиндагӣ мекунам дар сумкатон як румолча гардонем фақат не ки як чиза пурсам барои чи соки алой бисёртар мехаред соки алой дар иҷа ӯ қам нестайден ки эшматов охи хашмо шумо зангулая ҷиқе дохи ки тезтар вақти эфир да биёен гуфтем мерем пештон ки шумо рафтен хайҷ гам не бо ягон вақти дигар насиб зинда бошем ҳатман вомехӯрем ман созам апай хотиятҷон фарзона нағз бошед шумо фирӯза салом теҷи аминка да обуна шаве теҷи аминка спонсори блоги динангии мо буд май 33 пеши мактаби 32 дугона май ҳамҷай парвина Сургут куҷо даем ман Сургутдом уже чанд кас дар иҷа шинос мешам бо нахонден смс-и мая ман намедонам ки шумо роӣ намекунед нахондестам ку Тураев салом шумо ҳеч намега 24 соат интернет дехаб кунед савол сар шуд ман 24 соат дар интернет агар бошум чихе видеои ман 18 минутан 10 минутан шумо дар Олмоне немо омадем ай Германия апашка ошкани ош тамом шуд ай Хабаров салом Хабаров Сузин апаҷон шукр Саҷан салом Амирхон салом апай хотият шумо ба наздики блогер зур мешеда ман ҳозир худамда продюсер пайдо кардам иншолло ки ба наздикӣ бояд ки гуфтида блогер зур шавам мебурам дигар комментария наменависам хондестам манам аз Исфара дар Ростов зиндагӣ дорам ҳама исфарагиро Россия кучигаан чи бало биё ина туй равем 5 съёмка мекунӣ то 5 рафтанша гӯем не дар Германия мегирифтед ман София ном дорам фаҳмо всё равно мимо пройдёте нет я ҳамаша хондестам салом апай хосият шумо нағзми шукр на Хабар салом ҳоши румолча мегардонам тамом ман зан ҳастам очень приятно салом Новосибирск пеш ай ту теҷеке рафтанӣ будум лекин ту пеш рафти хайрият ман 1 сол шуд рафтестам апа чӣ хел спонсор дидин ки яъне ки канали моро дастгирӣ кардам мо масалан ҳозир мерем исусура пули туда-суда ҳамхалӣ кутагем касе мехоҳад спонсори канали мо шавад сандуқи харияра спонсировать кардагия теҷи аминка барои гуфтум дода салом пошо чӣ хел шумо шукр парна ман қариби аврадаем салом Холид дар сумкатон румолча шид мегардонам апай хотият мактаби чанда хатм кардаи мактаби рақами 11 шаҳри Душанбе и чӣ ташкилӣ боша ташкилӣ тамом шуд насиб Фотима ягон дафъа дигар ассалому алейкум жизнь мигранта наздик будем дар лали ош мезанам хосият очень приятно салом ҳозир дар хонаем севод мақбул шудан биё бихӯрен охи моем аз Исфара ҳастем гуфтум ки аминим Исфара Россия буда ош хушрувак гузаштак Уфа салом алейкум Исфарагиҳо ҳама дар Россияан тамом
просмотро бисёр шуда. Гоҳо шукр дастгирии шумо қатъӣ не тоқа ис фарагиёне. Апа хотят гапои мана намехоне хондестам кухня. Сӯзе напаҷон он нападпис чикмада куҷо буди қапас на пайдо шид бати мар. Апа хотят салом ба маза буд. О гузашт Москва салом. Ҳоло дар Москва ва ай Ростов ай Исфараен камтар остатар гап зан. Успе намекрд мохи хонум баъд мега ай муро нахонди. Интересно ки боша продюсертон Баҳриддин Сабур. Не хеле продюсеры айвенеста жизнь мигранта. Ако махдум я простой продюсери ман простой ака. Мо из Тарафшан салом. Ман аз Исфара Ростов зиндаги дорам. Апа хотя чанқа бошад подписаться баросун кор кардан анихтараш илтимос ген. Да Инстаграм нависа мегум тона. Раҳмат Муҳаммад Раҳмат Мусоз Сабрина не Германияро рафтани нестем. Раҳмат нисо назик созем. Шумо чо себута намехӯри? Не ё барои зебанӯз мебарем. Чо бо ягон мемон дига омад бо меорем шо. Фаришта мол салом. Апа агане шумо спонсорима меше бача ол махна спонсор кофтешта. Сарио рапули мегум навеча рамунали салом мега кофи фойда неста. Салом хосиятхона Якутия аз шаҳри Нер Юнгри. Ман зан ҳастам. Душанбе равам албатта шуморо мебинам. Раҳмати калон биёен ҳатман душанбе шуморо интизор. Апа хонаатон отопление он ки алов печка. Ман зан апаҷон ба респекти фаҳмо. Манам спонсор мана фаромӯш то пас вкусный рецепти спонсори канали моай. Ҳоли ман алоҳида бояд инора реклама кунам ба шуморо мегӯям ин тоҷпаҷ вкусные рецепты. Медонед ин канали нав неста. Просто канал да Италиян. Оилави да Италия зиндагӣ мекунад. Ана унҷо да видеои зур шумо да нишон метиҳанд. имрӯз эфири хосиятапа ба фақат исфарагиёҳо ҳама ҳаминҷа ва апа хосият ка шумо фан встреча мекунед қати подписчикотон мо мехоҳем ҳама каса биёем ай пеш бинемтон насиб рамнали подписчикон таққаб накуни рамнали абине мегал бе хонара соз кунем ба қолин биёре апаҷон агар махфӣ набошад соли чанд хатм карден мактаби 11 соли 97 мана салом гуномам Назир салом алейкум саломи гарму ҷӯшон ай душанбе ай гулбута ай ҷигари гравзавод исфара ба пеш касе ай Якутия боша мурдай хунукида исфара дар Ростов башқи исфара эфир исфарагиё шуда амирӯз меҳмон шавед ҳамватанони гиромӣ дастгирӣ кунед оша тоқа хӯрдӣ не тоқа нахӯрдум Шаҳноза Собитова салом чӣ хел нағз мешумо да чона 5 тел дорем ай 5 тел тамошо мекунем лайк мемонем раҳмати калон дар хона 5 телефон дошта эмо ай Истарафшан хай Истарафшан амо сух беҳад активния ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту чӣ хелед ҳама каса хубен шукр иванам созем се бор гуфтум ош канӣ намехони апачка ош хунук шидуже ҳамо кияй ош набехра ош да пешай рамунали қати исфандиё исфарагиё бисёр дар тулан обидно ты не отвечаю назик салом гуфтум клубиё нестан чи ҳастан ҳама лайка тамоша разбор сад Новокузнецк салом шаб эфир кунем просмотро зиёд мешавад себа дидум аку магазин рафтам себ харид зато шумо дар куҷое харид себи тоҷикӣ намеёвед равен теҷаи аминка равен хотият рухшона саломут мега кадом рухшона салом мегум шав кадом рухшона боша маракара хурден як қироат қурон кунем ку гӯш кунем насиб ҳатман оли 26-умда мекунем қироати қуръон гӯш мекунем ассалом апа нав бекор шудам хуш омади Закия Шаҳноза салом муаттар салом ман шум панҷакенти худам ғармӣ фаҳмо инҷа шинос шудастен равшанҷона нишон тед эфир ютуб закон бурарда ки кӯдакон нишонате ки эфирта маҳкам мекунем салом апа салом ибодат ай эфир ягон плюс мешавад шумода ҳол шумо пеш ай эфир дромадан ҳама каса видео вай реклама тамошо кардагия уже ма плюс шудагия ман Нозир салом бигу Нозир салом назик систем Нозир салом барои чӣ мардум меган ман аз ин хар
از اون شهر برای که یادیگرشون قدی ابوبکر شناس میشن مثلا یک تاش ای شهر نزدیک باشن یادیگرش قدی رفت و اومد میکنن برای می شناس میشن در افیرده مثلا شما میگه من نوسیبیرسک و میگه من در نوسیبیرسک در کجاشی هم خب شناسایی پیدا میشه بود هوا خنка که офтоб салом ай Питер салом ты чё мне не отвечаешь Назик система я тебе отвечаю ты не слушаешь наверное манум зан ай шаҳри Сочи салом ҷумъахон ремонта тамом накардем салом бугу чӣ мумкин салом 88 бор гуфтам амин назика биге мардам хуҷандиёям ҳаст хоҷа чӣ қадр оши зур кардӣ мешава хайр оши бад набуд хидмат тариф кунам шукр дили ҳаман аст раҳмонали бачаи кия раҳмонали бачаи раҷабалӣ шумо гуфтани ай калхозобод додари шермаҳмад апай хотят сози хуби инчори кӯдакотон сӯзан оша тоқа хӯрдаи навоз мегирим ша меҳмони нохонда рафта рафт меҳмон хидибит шӯхӣ кардем ша як раҳмонали ош пух исфарагиҳо салом мариш қолин айноми ман язна тамом қолина ёфтӣ Я хонавист бугу, чон тахаллус накун. ман дуро омадам апа чӣ ба намехонен салом ай Питер салом Умар Кабиров Питер салом айло наметарси овозотона дига номаҳрамо гӯш мекунанд ними дунёро овозоша дига одамо гӯш кардестиянд да камера худошона дидестиянд ба намедонам якум бор шумо мумкин дар ютуб ғате ай панҷ салом панҷ хуҷанди ҳаминҷо тортпаз вкусный рецепти ҳама ҳамшаҳриётон дар миҷан апай хосият бо шавҳартон якум бор чихел шунед шавҳарам ай кӯдакиам мешиносам барои ки ин бачаи амакиам мебошад Роша Сидов салом таҷима мароза салом апай хосият Германия биёед хонаи мо биёед шукр баҷои насиб якбора ира хондими поёна хондум чӣ хелеш бошукр хона тавлиҳо клубочка ҷоа исфарогиҳо ба салом дар раёни ленинский шумо дар кадом раёнен ман ленинский дар дохил намешавам ноҳияи фирдавсӣ ман муқаддас сӯзи апа хосият кӯдакот сӯзам шукр ҳама тинҷ апа фарзандота чиста хондум ку саид ай куҷои панҷ апа хосият марам ай гултаем тобистон мерам шир вкусный рецепти биёед чизои бамазза харед ман аз деҳаи зебоманзари ворух дуо мекунем ки ворух да ҳамеша тинҷи амонӣ бошад салом ай панҷ апа раҳмат наозмекшум эфирма гудака мегирам ҳамин тасаввул додам ҷавоб надодем барои чи аз олмон омадем барои ки тоҷикистона ёк кардем хестем омадем апаҷон ман кӯдакотон нахела дӯст медорам канали ятаҷишка ба ман маъқул не раҳмат нисоҷон ворухи номатон чи салом сӯзем хубен дер мондум чи ман фақат успеднакм дермондози ман хайри хуш мекунам бардатори санами студиян ки гудака салом алейкум апа салом Умар, Рома китаец, что ли? Да нет, таджики. Себода гап нест, раҳмат. Салом хосият чида як сол пеш тамом карда, мактаба 90 сол тамом карда, 6 солагӣ рафтаги моқи кӯдакот куҷода. Ҳамин хонавода манам мехом душанбе равам бо шумо аз пеш шинос шавам. Ман зан биёед кай душанбе омадед навистед. апаҷон куҷогиен шумо май тоҷикистон дар шаҳри душанбе таваллуд шудагим апаҷон я бо акаи раҳмонарира пурсем ку ош чӣ хел омад мардак барин ош чӣ хел омад мардак барин баландтар ҷавоб дид ман аз зебоманзари душанбе айни ҳол дар Новосибирск Тоҳир Холиқов Рухшона аз хабар салом мега салом гуфе Рухшонара аз хабар аст оша дер кардем чи ба медикор фантастик дер карде аз ин хар апай худча равғани зағир ва гурунҷи девзира дар кор шуд роӣ мекунам равғанои зағиро дастакиянд раҳмати калон ҳичи намурдем берунам хунук бошад хонао гантай курпа шитем шитян я кутсуда тагдам ай Новокузнец чӣ боша ай шаҳри мо ай Новосибирск бисёр одам будем ку Фарход медиа салом апай хосият ай Москва Сити метрои деловой центр саломут меган Москва Сити салом ҳаматон да анамо севои Тоҷикистон худесте Москва Сити биёен Тоҷикистон ҳамашро интизораям ҳама одамо мардуми тоҷика Норак салом шаҳри Норак
Nora ganó lo que اینجا چی آدم ها یکان دنجا میکنه کانالی میخواه ایش در ساگ روی کش قالین روی کش انور روی کش اپا خود زد از مکتب 11 عجایب خوش رو کنیم حالی هر روز ویدیو میکنم پختپزای خانگی اه خوش اومدن همی اومدن شما کانالی ما هنوز خون نظرتان گرفت کانالی ما هم برک شود شما رو ما ورپشه نمیوم کانال منم مهمون شوید همه کس روز цветок оша ندیدیم ош تمام شد اپا جان اوچتون هم قبولشن یک دو در حق ما اوچم در خونه خودشونه امروز من زود روز دارم 200 کس مهمون شوین کانالی ما در پدرکای نامی کانال اپا خوزه جان چند اپا خوزه دوست میدارم رحمت زود روز مبارک سلامت باشین خاصیت به کودکات به زیب اخو یوتیوب ممکن نیست میگم محکم کرده بود افرما بزرگ شد اوش شد نه که همه را خوردم به ما ها در کرده Насирхуҷа ман ба лозим равған ва биринҷ салом аз шаҳри Москва мо ҳам аз Новосибирск нисо салом созен апай хусият ҳами канали мая реклама кунен барои реклама номер телефон мондаga дроен гап занен апа оша нишон ти дер мондам ош тамом шуду ноҷада Москва себода гап нест ай Москва ки даст бардора ай Москва подписчикои қакаман оша нишон надоди оли видео да мепартом ҷумахон шумо зиқ нашавед ваҳдатиё да я салом гӯе ваҳдатиё ҳаматон да салом ай пеши ҳайкали модар ҳами қаша салом ҳама апа хосиятаи қарамонали наген дили апам гум зад не ма баъзур буген салом апай хосият абдусаттор салом абубакр салом се бани сиёҳ шидай размери хонаро намедонам шӯхӣ дорем то нае Удачного тебе стрима. Спасибо большое, Назик Систем. Джамита савол додум, ҷавоб надоди. Гона барои чи ай олмон омади. 88 борам ҷавоб додум. Зиқ шудем, омадем, хонамон омадем. Ҳама каса лайк монем барои апай хусият. Привет из Самарқанд. Самарқанд Наргизабону салом. мо ба назди шумо меравем. Халқ ош тамом шава шабахайра гуфтан. Шабахайра худ мегум. Салом Абдусаттор. Привет, мусулмон Замиров. Салом алейкум ай Пермс салом. Москва салом. Бахтиёр Найк Адидасов хуш омадед. Хоча чақчақ инстаграма прикол кардиан диди? Не надидам дар куҷо? Салом мана чиба қабул намекунед? Абдусаттор ҳамдамов саломи шумо қабул. Касе боз мебарорад. Ака Рамонали чӣ кор мекунад дар тоҷики? Ака Рамонали заминдорӣ мекунад. Мисол мебинед дар видео ки чӣ кор мекунад. Пухтупаси хонагиҳо салом. Ман апаҷон номамро гуфта наметавонам, шавҳарам иҷозат намедиҳад. Ҳеҷ гап не, номтона нагӯен дима. Ман медонам ки шумо зане фарқ надорад. Асос қатъи мо ҳастед. Лайка қапен. Раҳмат фантастик. Рамонали оша безе буга шав мурдаги. Амирхан салом. Тоба мега ки номарамо гӯш доран овозда. Ту худ мард бошӣ ира бидон ки дониста овозша гӯш дорӣ. Дубора нагоӣ не ки зан бошӣ худ даҷа чӣ кун кадай Маҳмадоно. Найк Адидасов ай группа иҷа омадӣ. Апаҷон ма бо дер кардам чиҳо инама хай гуфтестам. Сургут салом. Ози аво эйвен таеве салом. Чӣ ҷавоб наметӣ? Абубакр Атоев хондам. Салом апашка алик. Ош тамом мевагӣ ҳаст бихӯред. Боҷда ҳастай кулча васай салат бо қанд. пухтупазҳои хонагӣ салом. рухшона ай хабар зани ҳасани пухтупазҳои хонагӣ шумоям исфарами лайка қаб раҳмат хосият панот ба худо ай 5 ба Раҳмонали салом. салом хосият ман аз Москва манҷа машаҷон сахт махқул сумояхол ва раҳмат овози шумо мазга ба дисиятикасият ҷавманда раҳмат мардива я бор дигар салом восточная кухня салом Алекс салом Асомиддин нов ибодат и савол чӣ медошт апай хосият оламои диловой центр меган саломат бошанд шуморо дустак медорем ман шуморо дустак диловой центра ина гудак мавардан абҷа партестиан азиза салом ҳамада салом сакчамон да берна олиба паганишо метимтон фарзона мумкин нест ютуб маҳкам када очар кати зиндагӣ мекунад танҳост не очам худаш тоқа зиндагӣ мекунад намехоҳад хеле давлени дора ози кудак намехоҳад не ки мо ҳама рӯз мерем хабараш мегирем ҳар рӯз Москва салом Идрисён салом
Короче, подписчику, апа худя дар аввал дастгирӣ кардаги одам шумо мо барои шумо миннатдорӣ апаҷон. Шанзахон раҳмати калон, биёед мо шуморо дар Тоҷикистон интизор, тортикҳои бамазза, салатакҳои бамаззатона ай пеш ай дастҳои худтон тайёр кардаги мехӯрем. дар ҳаққи ҳама ғарибот дуо мекунем. Худо ҳаматона нигаҳбон боша. ай пеши дилавой центр, одамои пеши дилавой центр дар махсус севои Тоҷикистон ош салат ҳама чи барои шумо подписчико гудакат болои сарм оварданд. Ҳаматонда хай мегӯм то эфири оянда. Немегирам шайда бо дар оянда гав мезанем. Макс, здравствуйте. Куртота мавзуна давар ба видео кунед. Дигар материал надорум. Чӣ баром? У материалро пойандоз будам. Здесь не для тебя. Фатима канали шумо чи аст? Бед хона мемон шуд. Ман Самарқанд биём, ҳатман шумода менависам. Лагани оша дидум, ошум фори. Стрим насколько остаётся? Всё, уже заканчиваю, иду. Духтаракои ғариб ҳаматонда салом як бор дигар. Апа хотя дар бораи реклама мекунед, маълумот чист вай канале ки мегӯен ки спонсории влог ҳамин канал гуфтани реклама ҳамин чида рекламатон мекунем дар ҳамин канал. Просто рекламаҳои мо дигар кадаги масалан мо пакет услуга кардем. Мо шуморо ҳам реклама мекунем каналтона, ҳам аватаркаи каналтона месозем, ҳам обложкаша профессионалне, ҳамун прайлистаро кадом касе ватсап данавис хоҳад реклама барои каналаш дар ватсап нависа, ман прайлисти нархҳоро роӣ мекунам. Шумо кадом пакете маъқулатона интихоб мекунед, дар дури вай медроя. Масалан ма шуморо реклама мекунам, дар эфир реклама мекунам, дар сообщество мисол, баъд аватаркаи каналтона месоза, дизайнермон бо обложкаи каналтона месозем. Шумо чӣ услугаеро интихоб кунед? Афизов Маша номаш Навбаҳор ҳо дер кардед. Офарини Раҳмоналӣ, балки ман бисёр гап мезанам ба фикр ман. Саид Назаров эфир сар шудам ва салом навистеся. Не эфирро 41 минутаи одамо салом навистеся. Абдурозиқ ба шумо ҳамкорӣ дорад? Не, Абдурозиқа мешиносем, ҳамкорӣ надорем. Хайр ҳаматонда хайр. Агар аз сухани Алло қард кард, аз сухани Алло ҳеҷ вақт ягон кас қард намекуна. Ва ин гапи шумо як хатои бузург буд ки гуфтед. Шаби хуш апа, шаби хуш ҳаматонда. Фаромарз нест. Апа админ набуроинон. Як набираша кати очад монен ҳаста. Дита хоҳарма кӯдакош кати очама. Бо чамол миёй қати мо местаиқа. Да сабри Раҳмоналӣ гап нест. Ҷамъ кун абағони ма подписчико хаймали ма буром ки тамом сар шуд. Чё кунам? Эбои кадоми занг зарисабда майли хай ҳаматонда шави хуш нағз монед. Бегаи видео мепартом тамошо кунед. Мошинаи 500 даже дастури пишоӣ накарда. Ростимо конкурса намедонам. Хай саломат бошед, нағз монед. Севора фақат касе дар дурай мечтад кунед.